Субҳи барвақт ҳамроҳи мо ҳастанд дар Озодӣ Видео, канали Радиои Озодӣ дар Ютуб ва моро тамошо доранд. Шаҳлои Гулхоҷа ҳастам. Соати 7 бо вақти Прага, соати 8 бо вақти Москав ва соати 10 бо вақти Душанбе дар хизмати шумо азизон бо хабарҳои тозае, ки дар даст дорам. Имрӯз 9 апрел ва рӯзи сешанбе аст. Умедворам, рӯзи худро оғоз карда хуб оғоз карда бошед. Барои шумо барори кор мехоҳем ва умедворем, ки чун ҳамеша чанд дақиқа бо мо хоҳед буд барои шунидани тозаҳои Тоҷикистону ҷаҳон. Аммо чун маъмул, нахуст оғоз мекунем аз вазъи боду ҳаво. Ҳавои мо дар Прага имрӯз абрӣ будаву рӯзона то 18 дараҷа гарм мешавад. Дар Москав имрӯз борон меборад ва гармӣ дар давоми рӯз 16 дараҷаро ташкил хоҳад дод. Дар Душанбе обуҳавошиносон ҳавои борониро пешгӯӣ карданд ва интизор меравад, ки ҳарорат рӯзона ба 18 дараҷа бирасад. Ва мо мутаассифона шурӯъ мекунем аз як хабари нохуш, аз як садамаи маргбор дар ҷануби Тоҷикистон, ки дирӯз иттифоқ афтодааст. Дар пайи ин садама баъди нисфирӯзии 8 апрел дар ноҳияи Балҷувон шаш нафар ҷон бохта, ҳашт каси дигар захм бардоштанд. Ҳоли ҳозир захмиён ба бемористон интиқол ёфта ва зери муроқибати табибон ҳастанд. Дар миёни қурбониёни ин ҳодиса Зариф Саъдиев, масъули пешини бахши молияи ноҳияи Балҷувон низ мебошад ва як писари ӯ бо ҷароҳатҳои вазнин дар бемористон қарор дорад. Сокинони Балҷувон аз қурбониёни дигар Мирзохон ва Мурод ном бурданд. Гуфта мешавад, ки миёни ҳалокшудаҳо занон низ ҳастанд. Дар ҷараёни рӯз ва дар барномаи хабарӣ дар ин бора ҳатман ба шумо маълумоти муфассал хоҳем дод, албатта бо пешниҳоди аксу навор аз ҷои ҳодиса, ки аз сӯи шумо, корбарони Озодӣ Видео, ба мо фиристода шудааст. Миннатдории худро бароятон аз фурсат истифода бурда баён мекунем. Зимнан, сокинони ҷамоати Сарихосори ноҳияи Балҷувон дар суҳбат ба Радиои Озодӣ гуфтанд, ки ба гӯши масъулон доди онҳоро расонанд, то аз вазъи онҳо бохабар шуда, барои бунёди роҳ то Сарихосор кореро анҷом диҳанд. Ба гуфтаи сокинон, соле нест, ки дар ин роҳ як ё ду нафар ҷони худро аз даст надиҳанд. Ҷамоати деҳоти Сарихосор калонтарин ҷамоати Балҷувон ба ҳисоб рафта, дар ин роҳ мошинҳои давраи шӯравӣ назири Урал ва УАЗ бештар рафтуомад мекунад. Сокинон мегӯянд, молу колояшонро маъмулан бо Урал ба Сарихосор интиқол медиҳанд, ки дар ҳолатҳои зиёде ба садамаҳо дучор мешаванд. Тавре ҳам гуфтам, бинандагони азиз, баъди камтар аз 3 соат дигар ва баъдам дар барномаи хабарӣ тафсилоти ин ҳодисаро мунтазир бошед. Раиси палатаи поёнии парлумони Тоҷикистон Шукурҷон Зуҳуров дар шаҳри Дохаи Қатар аз ҳизби дар Тоҷикистон манъшудаи Наҳзати Исломии Тоҷикистон ҳамчун ташкилоти экстремистиву террористии Ҳизби Наҳзати Исломии Тоҷикистон ном бурда, гуфтааст, он наздик ба 30 сол аст, ки ғояҳои экстремистии худро болои миллати тоҷик таҳмил намуда, монеи пешрафти иқтисодиву иҷтимоӣ ва фарҳангии мардуми Тоҷикистон шудааст. Ҷаноби Зуҳуров ҳамчунин бо руҷӯъ ба ширкаткунандагони 140-ум иттиҳоди байни парлумонӣ дар шаҳри Доҳаи Қатар рӯзи 8 апрел гуфт, баъзе аз кишварҳои дӯст бар хилофи ҳамгироиҳои байналмилалӣ ба ҷои ҳамкории судманд бо миллату давлати Тоҷикистон аз ин гурӯҳи ифротгаро пуштибонӣ мекунанд. Сухангӯи ҳизб Бобоҷон Қаюмов дар як вокуниши хаттияш ба ин изҳорот аз тариқи Фейсбук ҳарфҳои Зуҳуровро иттиҳоме номид, ки қобили қабул нест ва як баҳонае барои пӯшондани заъфу нотавонии ҳукумат донист. Қаюмов гуфт, Зуҳуров фаромӯш кардааст, ки 20 сол ҳинит дар Тоҷикистон бар асоси қонун фаъолият дошт. На ҳукумат онро экстремистӣ медонисту на кишварҳои хориҷӣ. Дуввуман, ҳинит шомили ҳукумат набуд, ки монеи пешрафти он бошад, гуфт ӯ. Ҳизби Наҳзати Исломии Тоҷикистон, ки баъди хатми ҷанги шаҳрвандӣ ва имзои созишномаи сулҳи тоҷикон дар соли 1997 расман ба фаъолият пардохт, дар соли 2015 мамнӯъ ва террористӣ эълон шуд. Мақомот гуфтанд, ки ҳинит дар ташкили ошӯби мусаллаҳонаи соли 2015 даст дорад, вале ин ҳизб иттиҳомотро рад мекунад. Ва акнун нигоҳ меандозем ба як мавзӯе, ки хеле зиёд дар ин робита аз мо суол мекунед. Марбут аст ба муҳоҷирони тоҷик, ки дар Русия ҳастанд. Сумангул Тағойзода, вазири меҳнат ва муҳоҷирати Тоҷикистон, гуфт, умедвор аст, пешниҳодҳои онҳо барои авфи муҳоҷирони тоҷик аз сӯи мақомоти Русия пазируфта мешавад ва онҳо иҷоза медиҳанд, то садҳо ҳазор муҳоҷири корӣ дигарбора ҳаққи бозгашт ба Русияро бигиранд. Вазири тоҷик рӯзи 4 апрел ҳангоми суханронӣ дар ҷаласаи кумитаи ҳимояту ҳуқуқи муҳоҷирони корӣ дар Созмони Милал гуфт, то имрӯз теъдоди онҳое, ки аз ҳаққи сафар ба Русия маҳруманд, 201 147 нафарро ташкил медиҳанд. Русия солона ҳазорон муҳоҷири тоҷикро ба далели риоят накардани меъёрҳои кору истиқомат аз қаламраваш меронад ва аксари онҳо ҳақ надоранд барои 5 сол ва ё камтар аз он ба он кишвар бозгарданд. Сумангул Тағоизода, ки рӯзи 4 апрел дар шаҳри Женева дар нишасти Кумитаи Созмони Милали Муттаҳид суҳбат мекард, гуфт, ҳукумат тамоми чораҳои заруриро меандешад ва масъалаи авфи навбатиро бо мақомоти Русия дар миён мегузорад, то онҳое, ки аз ҳаққи сафар маҳруманд ва ё ғайриқонунӣ кору иқомат мекунанд, мушкилашонро ҳал намоянд. Ба қавли вазири тоҷик, сар аз мақомоти поёнӣ то ба болотарин сатҳ дар ҳукумат масъалаи авфро бо мақомоти Русия дар миён гузоштанд. Ӯ аз ҷумла гуфт: «Мо ин масъалаҳоро дар тамоми маҳфилу мулоқотҳо дар бораи муҳоҷират ва дар тамоми сатҳҳо дар миён мегузорем. Ман фикр мекунам, ки ин масъаларо ҳамкорони мо дар Русия, ки бо муҳоҷирони мо кор мекунанд, шунидаанд ва умедворем, ба таври мусбат ҳал мекунанд». Сумангул Тағоизода зимни суҳбат дар нишаст аз авфи муҳоҷирони тоҷик дар соли 2017 ёдовар шуд ва гуфт, дар натиҷаи ин авф тақрибан 120 ҳазор шаҳрванди мо авф шуданд ва онҳо ҳаққи бозгашт ба Русияро пайдо карданд. Бештар аз 100 ҳазор нафар кору иқомати худро қонунӣ карданд. Вазири кор ва муҳоҷират ҳамчунин эътироф кард, ки зимни ин маърака мушкилот вуҷуд дошт ва мушкили дар он буд, ки фурсат барои огаҳ кардани муҳоҷирон аз авф бисёр кӯтоҳ буд. Муҳоҷирони тоҷик ва ҳомиёни ҳуқуқ пайваста мақомоти Тоҷикистонро танқид мекунанд, ки аз ҳуқуқи садҳо ҳазор муҳоҷири тоҷик дар Русия ҳимоят карда наметавонад. Дар Русия, тавре шумо ҳам маълумот доред, бештар аз 1 миллион нафар аз шаҳрвандони Тоҷикистон кору иқомат мекунанд. Боздоштҳои бесабаб, бадрафторӣ бо муҳоҷирон, ихроҷи пайвастаи онҳо аз Русия як амри маъмулист ва ба гуфтаи муҳоҷирон, мақомот бо вуҷуди он ки ҳамаро мебинанду медонанд, коре барои ислоҳи ин вазъ намекунанд. Ва бинандагони азиз, агар хостед, метавонед биравед ба Озоди Видео, канали мо дар Ютуб, ки ҳамин ҳоло моро аз он ҷо тамошо доред, ва худатон суҳбати Сумангул Тағоизодаро аз минбари Созмони Милали Муттаҳид дар бораи муҳоҷирони тоҷик бубинед. Ва нигоҳе меандозем ба хабарҳои байналмилалӣ. Баъд аз ин боз бармегардем ба хабарҳои Тоҷикистон. Моро ҳамроҳ бошед ва ҳатман ман дар поёни суҳбат аз қурби асъори хориҷӣ хоҳам гуфт. Ва пеш аз ин бори дигар дуруд мефиристам ба ҳамаи онҳое, ки ҳамин лаҳзаҳо ба суҳбати субҳгоҳии мо дар Озодӣ Видео пайвастанд. Нирӯҳои амрикоӣ мустақар дар Афғонистон рӯзи 8 апрел иттилоъ доданд, ки бар асари таркиши бомбаи канори роҳ дар ин кишвар чор шаҳрванди Амрико, ки се нафарашон сарбоз ва яке мулкӣ буданд, фавтиданд. Толибони афғон масъулияти ҳамларо бар дӯш гирифтанд. Дафтари матбуоти паймони НАТО ва нирӯҳои Амрико тасдиқ карданд, ки 8 апрел дар наздикои пойгоҳи Багром, воқеъ дар шимоли Кобул, чор шаҳрванди Амрико ба қатл расиданд. Толибон иброз доштанд, ки дар ноҳияи Багроми вилояти Парвон бомбгузори маргталаб мошини саршор аз маводи таркандаро мунфаҷир кардааст. Як зани эронитабор, ки шаҳрванди Британия мебошад, дар Имороти Муттаҳидаи Араб бо иттиҳоми таҳқири ҳамсари нави шавҳари собиқаш ба ҳабс гирифта шудааст. Тибқи хабарҳои расида, ин зан дар ҳоли собит шудани иттиҳом имкон дорад, ки 2 солро дар зиндон гузаронад. Лола Шоҳравиши 55 сола дар фурудгоҳи Дубай дар моҳи март боздошт шуд. Ин хонум барои ширкат дар маросими дафни шавҳари собиқаш ба Дубай сафар карда буд ва аснои бозгашт дастгир шуд. Гурӯҳе, ки аз хонум Шоҳравиш ҳимоят мекунанд, ба хабарнигорон гуфтаанд, ки аз соли 2016 ин хонум дар Британия дар шабакаи Фейсбук бо забони форсӣ ҳамсари шавҳари собиқашро асп номидааст ва акнун ӯ дар Имороти Муттаҳидаи Араб имкон дорад, ки то 2 сол зиндонӣ шуда, ҳамчунин 65 ҳазор доллари дигар ҷарима шавад. Дар натиҷаи таркиши як бинои нави бисёрошонаи зист дар шаҳри Термизи Ӯзбекистон ду кас ҷон бохтааст. Дар идораи оташнишонии шаҳр гуфтанд, ки сокинон ба бинои мазкур нав кӯчида буданд. Додситонии кулли Ӯзбекистон гуфт, сӯхтор соати 11:30 рӯзи 8 апрел дар амбори таҳхонаи бино рух дод. Ба иттилои додситонӣ, таркиш пас аз он ба амал омадааст, ки ду шаҳрванд ба таҳхона ворид шуда, барқро рӯшан карданд. Дар ин амбор газ ҷамъ шуда будааст. Дар иттилоияи додситонӣ гуфта шудааст, ки ҳар ду нафар ҷон бохтаанд ва идораи санҷиши ҷиноятҳои вазнини додситонии кулли Ӯзбекистон ҳодисаро тафтишашро шурӯъ кардааст. Қози Давлат Қоимдодови 69 сола ба мақоми раиси нави созмони Оғохон оид ба рушди худ АКДН дар Тоҷикистон таъин шуда, қарор аст дар ин вазифа раҳбари феълии он Абубакр Алии Песнаниро иваз кунад. Фаъолияти ходими давлатӣ ва дипломати собиқи тоҷик дар вазифаи нав расман баъд аз як ҳафтаи дигар шурӯъ хоҳад шуд ва Қози Давлат Қоимдодов нахустин шаҳрванди Тоҷикистон хоҳад буд, ки раҳбарии намояндагии ин созмонро дар кишвар бар уҳда мегирад. Дар 27 соли гузашта АКДНро дар Тоҷикистон хориҷиҳо, асосан мутахассисони покистонӣ, раҳбарӣ мекарданд. Қози Давлат Қоимдодов, ки то 10 соли пеш дар мақоми сафири Тоҷикистон дар Беларус ва ҷумҳуриҳои назди Балтик кор кардааст, дар як суҳбати телефонӣ бо Радиои Озодӣ рӯзи 8 апрел хабари таъин шуданашро тасдиқ кард. Ӯ гуфт, кор дар шабакаҳои бунёди Оғохон барояш чизи нав нест, чун дар гузашта дар давоми 13 сол ҳамоҳангсози тарҳҳои он аз ҷониби ҳукумати Тоҷикистон будааст. Қози Давлат Қоимдодов афзуд, бар пояи созишномае, ки миёни Тоҷикистон ва АКДН вуҷуд дорад, номзадии ӯ ба ҳайси раҳбари нави созмон тасдиқ шуда, президенти Тоҷикистон ва масъули АКДН ҳам бо ин тасмим розӣ шуданд. Ҷаноби Қоимдодов гуфт, бо тарҳҳову барномаҳои ин созмон дар Тоҷикистон ҳанӯз аз наздик ошно нестам, чунки 14 сол набудам ва дар ин 14 сол Тоҷикистон дар кадом соҳаҳо пешрафт кардааст ва дар кадом бахшҳо андак ақиб мондааст, мо бояд ин масъалаҳоро бо ҳукумат баррасӣ кунем ва кӯмак намоем, ки боз пешрафт намоем. Баъзе масъалаҳое ҳастанд, ки бо ҳукумат аз нав дида мебароем, гуфт ӯ. Бояд гуфт, ки созмони Оғохон оид ба рушд, ки аз соли 1992 дар Тоҷикистон амал мекунад, дар ин кишвар 3,5 ҳазор корманд дорад ва барномаҳои он ба рушди манотиқи кӯҳӣ ва мусоидат дар пешрафти иҷтимоиву иқтисодии Тоҷикистон равона шудааст. Бунёди рушди Оғохон танҳо соли гузашта дар ин кишвар 107 миллиону 144 ҳазор сомонӣ сармоягузорӣ кардааст. Борҳо гуфта шудааст, ки ёриҳои имоми исмоилҳои ҷаҳон, шоҳзода Карим Оғохони чор, муассиси бунёди Оғохон, дар солҳои ҷанги шаҳрвандии солҳои 1992-97 дар Тоҷикистон мардуми кӯҳистон, махсусан вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшонро аз гуруснагӣ ва нобудӣ нигоҳ доштанд. Дар он солҳо ва баъда низ бунёди мазкур ба сокинони ин вилоят, ки бахши аъзами онҳо пайрави мазҳаби исмоила мебошанд, имдод расондааст. Вале ба гуфтаи Қоимдодов, фаъолияти созмони Оғохон оид ба рушд танҳо бо вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон маҳдуд намешавад ва он новобаста аз мазҳабу дину нажод барои кулли мардуми Тоҷикистон аст. Қоимдодов афзуд, саҳми ин созмон дар рушди Тоҷикистон монанд ба ниҳодҳои шабеҳи Бонки Ҷаҳонӣ, Бонки Осиёи рушд ва дигар ниҳодҳои байналмилалист. Ва як хабари варзишӣ ҳам дорем. Шайх Салмон бин Иброҳим Алхалифаи 51 сола аз Баҳрайн дигарбора президенти Конфедератсияи футболи Осиё интихоб шуд ва ҳадди то соли 2023 дар ин мақоми худ боқӣ хоҳад монд. Ӯ дар конгресси 26-уми Конфедератсияи футболи Осиё, ки 6 апрел дар Куала Лумпур, пойтахти Малайзия, баргузор шуд, дигарбора раҳбари АФК интихоб гардидааст. Ӯ ягона номзад ба ин вазифа буд. Шайх Салмон, ки аз соли 2013 боз раҳбари Конфедератсияи футболи Осиёро бар уҳда дорад, ҳадди ақал то соли 2023 дар ин мақом боқӣ хоҳад монд. Ҳамзамон шайх Салмон бин Иброҳим Алхалифа ноиби президенти ФИФА аз Осиё гардид ва ҷои худро дар кумитаи иҷроияи Федератсияи байналмилалии футбол ва ё худ ФИФА нигаҳ дошт. Ба тавре ҳам ваъда додам, бинандагони азиз, дар поёни суҳбат нигоҳе меандозем ба қурби асъори хориҷӣ барои имрӯз, ки аз сӯи Бонки Миллӣ муайян шудааст. Як доллар 9 сомониву 43 дирам, як евро 10 сомониву 60 дирам ва 1000 рубли русӣ бо 144 сомониву 40 дирам хариду фурӯхта мешавад. Ва, бинандагони азиз, бо сипос аз якояки шумо барои ҳамроҳӣ. Тӯли 15 дақиқа мо бо шумо суҳбат доштем ва ман ҳамаи шумо азизонро дар барномаи хабарӣ ва ҳамин гуна баъд аз тақрибан 3 соат дигар дар бахши мустақими тақдими сархатҳои рӯз мунтазир мешавам. Ва фаромӯш накунед, яке аз мавзӯъҳои имрӯзи мо тафсилоти садамаи маргбор дар Балҷувон аст ва мо аксу наворро, ки аз сӯи корбарони Озоди Видео ба мо фиристода шудааст, дар ихтиёри шумо хоҳем гузошт. Ва ҳамзамон, агар шумо низ, бинандагони азиз, хабару назару пешниҳод ва ё видеову аксе доред, лутфан ба мо бифиристед, мо ҳатман пайгирӣ хоҳем кард. Сипос барои ҳамкорӣ ва то мулоқоти баъдӣ баъд аз 3 соати дигар.